дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. байни Тоҷикистон ва Бонки Осиёи рушд созишномаҳои грантӣ ба имзо расиданд. Тоҷикистон ва вилояти Свердловск ҳамкории тиҷоратиро тақвият мебахшанд. соли нави таҳсил кай шурӯъ мешавад. бинои нави муассисаи таълимӣ. дар Панҷакент сохтмони бинои муассисаи таълимие ки бар асари сел зарар дида буд идома дорад. байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Осиёи рушд оид ба лоиҳаи барномаи беҳтар намудани муҳити тиҷорат бо назардошти тағйирёбии иқлим ва маблағгузории иловагии лоиҳаи барқарорсозии нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд бо иқтидори 240 мегаватт созишномаҳои грантӣ ба имзо расонида шуданд. маблағи лоиҳаи барномаи беҳтар намудани муҳити тиҷорат бо назардошти тағйирёбии иқлим $50 миллион амрикоиро ташкил намуда ба дастгирии буҷети давлатӣ равона карда мешавад. ҳадафи асосии барнома аз таҳкими корхонаҳои хурдумиёна, такмил додани идоракунӣ, шаффофият, рақамикунонӣ ва баландбардоштани мусоидат ба савдои байналмилалӣ бо назардошти тағйирёбии иқлим иборат аст. мақсади асосии маблағгузории иловагии лоиҳаи барқарорсозии нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд бо иқтидори 240 мегаватт ин ивазкунӣ ва ба кор андохтани агрегати рақами чоруми ин нерӯгоҳ буда он боиси то 274 мегаватт зиёд шудани иқтидори генераторҳо мегардад. арзиши маблағгузории иловагии лоиҳа $21 миллион амрикоиро ташкил дода, пурра аз ҳисоби маблағҳои грантии Бонки Осиёи рушд пешбинӣ шудааст. тавассути конфронси видеои раиси палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамшед Ҷумахонзода ва президенти палатаи савдо ва саноати Урал Андрей Беседин рушди ҳамкории тиҷоратӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Свердловски Федератсияи Русияро баррасӣ карданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. мусоҳибон иброз намуданд, ки иқтидори ҷумҳурии Тоҷикистон ва бузургтарин минтақаи Русия ҳоло барои ҳамкории мутақобилан судманд ба қадри кофӣ истифода намешавад. барои афзоиши гардиши мол ба хусус дар пасманзари дастурҳое ки дар мулоқоти сарвазирон дар Инапром баён шуданд, имконоти зиёди амалӣ нашуда боқӣ монданд. зимни конфронси видеоӣ таъкид гардид, ки ҳамкории ду давлат дар соҳаи соҳибкории хурдумиёна аз ҷумла иштироки соҳибкорон дар намоишгоҳу ҳамоишҳо бояд фаъол карда шавад. тасмим гирифта шуд, ки сафари тиҷоратии соҳибкорони Урал ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шавад. ҳамчунин онҳо ба намоишгоҳи байналмилалии универсалии Тоҷикистон 2024 ки санаҳои 24-26 октябр дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад даъват шуданд. имсол сарфи назар аз он ки санаи 1 сентябр рӯзи якшанбе аст, соли нави таҳсил дар вақташ 1 сентябр оғоз мешавад. дар ин бора аз Вазорати маориф ва илми кишвар ба Азия Плюс хабар доданд. ба иттилои ин ниҳод, соли равон санаи 1 сентябр дарси сулҳ бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз макотиби пойтахт баргузор мегардад. гуфтанд ба маврид аст, ки ҳамасола рӯзи дониш 1 сентябр дар Тоҷикистон бо дарси сулҳ оғоз меёбад. дар ин дарс устодону шогирдон суханронии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро гӯш мекунанд. ба иттилои агентии омори кишвар, соли равон 260 000 хонандаи синфи якум ба мактаб мераванд. тибқи иттилои Вазорати маорифи кишвар, соли ҷорӣ кӯдаконе ки то санаи 31 декабри соли 2017 таваллуд шуданд, ба синфи якум қабул мешаванд. дар деҳаи дашти ҷамоати деҳоти Сӯҷина бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ва саҳмгузории сокинон барои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 69 бинои нави дуошона бунёд шуда, ҳоло дар арафаи ба истифода додан қарор дорад. бинои мазкур аз 14 синфхона, хонаи омӯзгорон ва утоқҳои ёрирасон иборат буда, дар ду баст беш аз 700 нафар хонандагон ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. раиси шаҳр зимни бозид бо рафти корҳои пардоздиҳи бинои нав шинос шуда, ба масъулини ҷамоати деҳот, фаъолони деҳа, омӯзгорон барои то оғози соли нави таҳсил ба истифода омода намудани он дастурҳо дод. барои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 деҳаи порвени ҷамоати деҳоти ворӯи шаҳри Панҷакент, ки бар асари сел зарар дида буд, бинои нав бунёд мешавад. бино барои 480 нафар хонанда дар ду баст хонаи омӯзгорон, биноҳои ёрирасон ва дигар иншооти зарурӣ пешбинӣ шуда, ҳоло сохтмон аз ҷониби бинокорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди СУ-3 идома дорад.
бино бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар муҳлати муқаррар шуда ва бо сифати хуб сохта ба истифода дода мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.